Салом мухлисони дастаи Барселона. Дирӯз президенти клуб интервюи калон дод ва ба бисёри масъалаҳо рӯшанӣ андохт. Дар бораи як қатор мавзӯъ мухлисон мехостанд ки Лапорта ҳисобот диҳад. Ана акнун худатон гӯяд ки посухҳои президент барои шумо қаноатмандкунанда аст ё ин ки не. Мо мағзи суханҳои ӯро тарҷума карда дар охир хулоса баровардем. ҳоло ки футболи даставӣ дар танаффус аст, моро дар ҳама қитъаҳои ҷаҳон бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 интизор аст. Рақобатҳо хело шавқоваранд ва барои ҷолибтар шудани тамошои онҳо дӯстонамон аз 1x кайфсинтҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дар оед регистратсия кунед ва истифодаи промокоди барсатиҷиро фаромӯш насозед, зеро бо он метавонед дар аввалин пардохт то ҳаҷми $100 ба даст оред. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар бораи аз даста рафтани Месси президент гуфтааст ки Ла Лига ба онҳо бисёр фишор меовард. Бо Месси тӯли муҳлати дароз мо қарордоди пешакӣ доштем, вале билохира Ла Лига онро қабул накард ва ба мо шарт гузошт ё бо онҳо шартнома мебандем ва муддати зиёда аз 50 сол вобастаи онҳо мешавем ё ки Лионелро дар даста ба қайд гирифта наметавонем. Бо Хорхе Месси ягон муноқиша набуд ва ҳамеша музокирот бо эҳтироми дуҷониба бо ӯ сурат мегирифт. Ҳатто агар Гризман ҳам Барсаро барвақттар тарк мекард, Месси имкони дар даста монданро надошт, чунки қоидаҳои Ла Лига ба ин иҷозат намедоданд. Ин на он анҷоме буд ки мо аз Месси дар Барселона интизораш будем. Баргаштанаш ба Барселона кори шуданӣ аст. Ҳамаи чӣ дар зиндагӣ имконпазир мебошад. Доири вазъи иқтисодии даста Лапорта гуфт ки бо сабаби шартномаҳои пешинае ки президенти қаблӣ имзо кардааст, мушкилтарин масъала фонди музди меҳнати футболбозонро ихтисор кардан буд. Капитанҳои клуб Жерар Пике, Серхио Бускес ва Жорди Алба барои садоқати самимиашон ба Барса арзандаи эҳтиром ҳастанд. Дар мушкилтарин вазъ онҳо Барселонаро танҳо нагузоштанду маоши худро кам карданд ва ин ибрати хубе гардид барои бозингарони дигар ки яке паси дигар бо онҳо пайравӣ карда Сержи Роберто ва Умтити низ маошони худро кам карданд. Акнун бо шарофати онҳо фонди музди меҳнати футболбозон аз 110% ба 80% табдил гардид. Бо Пике мо ҳар рӯз суҳбат мекунем. Ҷисман ӯ аллакай ягон мушкилие надорад. Пике тамоми хусусиятҳои президенти ояндаи Барселона шударо дуруст. Ман ҳамеша инро таъқид мекардам. Доири Гризман президент гуфт ки ӯ на он чизоро дар Барса нишон дод ки мо аз ӯ интизор будем, вале бояд иқрор шуд ки ҳар чизе ки аз дасташ меомад дар майдон нишон медод. Аммо ӯ ба системаи бозии Барселона мутобиқ шуда натавонист ва на он бозингаре буд ки мо бо ӯ ниёз доштем. Ман бо ӯ SMS фиристодам ва дар он барояш муваффақият таманно кардам. Акнун ӯ бояд дар 50% бозиҳои Ла Лига ширкат варзад ки банди хариди ҳатмияш фаъол гардад. Дар бораи Куман Лапорта гуфт ки бо ӯ ҳамеша суҳбат мекунам ва Куман метавонад ба эҳтирому эътимоди ман пурра такя намояд. Муносибатҳои ман бо Хави ҳам бисёр хубанд. Ман ӯро ҳамчун шахсият ва профессионал бисёр эҳтиром мекунам. Вале сармураббии Барселона айни ҳол Роналд Куман аст ва дар бораи мураббии ояндаи Барселона ҳарф задан беэҳтиромӣ нисбати Куман мешавад. Ман аз Куман ба Мемфис Депай боварии калон дошт ва акнун ӯ бозингаре аст ки фурӯши либосҳо бо номи ӯ аз ҳама зиёд ба буҷа фоида меорад. Ман ҳеҷ гоҳ аз Куман хоҳиш накардам ки Рики Пушро ба майдон барорад. Ин ба Умтитию Калядо низ тааллуқ дорад. Доири Суперлига Лапорта иброз намуд ки ин лоиҳа ҳоло ҳам фаъол аст. Ҳар се дастҳо то ҳол аз ин лоиҳа набаромаданд ва УЕФА наметавонад ки бар муқобили мо амал намояд. Мо ҳоло ҷавоби додгоҳҳоро интизорем. Бо Флорентино Перес мо рақибем ва президенти ду бошгоҳи бузургтарини дунё ба шумор меравем. Агар Суперлига баргузор гардад, ин ҷолибтарин мусобиқот дар ҷаҳон хоҳад шуд ва аз ҷиҳати иқтисодӣ ба мо кӯмак хоҳад кард. Мо хостори онем ки Камновро то 100 000 мухлис пур кунем, вале дар вазъи ҳозира 30 000 мухлис ам бисёр олист. Ман ба лоиҳаи варзишии даста шубҳа надорам. Мавсими оянда дар авзанаи трансферӣ мо бояд ки фаъолтар шавем ва агар кор мувофиқи нақша ҷараён гирад, мо метавонем ки яке аз бозингарони бузургро ба Барселона биёрем. Дар саволи журналистон ки оё ӯ Холландро дар назар дорад, Лапорта бо лабханд гуфт ки ман ҳоло номи ягон бозингарро ба забон наовардам. Дӯстон, хулосаи мо аз ин мусоҳибаи калони Лапорта ҳамон аст ки қаблан гуфтем. Президенти нав корҳои хубро анҷом дод, аммо ӯ пеш аз интихобот ваъда дода буд ки Мессиро дар даста нигоҳ медорад. Вақте ки Барса аз легендаи худ маҳрум гардид, кори Лапорта қонеъкунанда нахоҳад буд. Мессиро бепул ба ПСЖ додан кори нобахшиданест. Лапорта медонист ки аз ӯда ин кор баромада наметавонад. Вазъияти даста бисёр ногувор буд. Ла Лига инро иҷозат намедод, аммо ӯ дида ва дониста мухлисоне ки ба ӯ овоз доданд фиреб
фореб дод. акнун аз ӯ танҳо ҳаминро талаб карда мешавад ки дар зудтарин фурсат дастаро ба мавқеи худаш баргардонад. Набояд ин дафъа ҳам ваъдаи дурӯғӣ медиҳад ки Неймарро ба Барселона бармегардонад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Дӯстон, қариб як сол мешавад ки мо бо ширкати Азия Маркет ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем, чунки шумо аз ширкати Азия Маркет метавонед доруҳои гиёҳии оригиналро дастрас кунед. Дору барои доғи рӯ ва пӯсти бадан, барои хароб ва фарбешавӣ, барои дарди меъдаву гурда, барои дарди мушакҳо, барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои дароз кардани муҳлати ҳамхӯбагӣ, барои рӯши мӯи сарбарорӣ ва дигар доруҳои даркории худро метавонед аз ширкати Азия Маркет дастрас кунед. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда даромада занг занед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ба саҳифаи Азия Маркет даромада дар вақти харидорӣ кардани доруҳо промокоди ГАЮРФро истифода баред. ссилкаи саҳифаи Азия Маркет дар описаниyaи ин видео.